Дуруд, Шаҳлои Гулхоҷа ҳастам бо хабарҳои тозаи 16 октябр ва шуморо аз студияи Радиои Озодӣ аз Прага ҳамроҳӣ мекунам. Дар барномаи имрӯз ин мавзӯъҳоро дорем. Ширкати Барқи Тоҷик сабаби боло бурдани нархи истифодаи нерӯи барқро ба қарздории ин ниҳод рабт дод. Аз моҳи оянда арзиши барқ ба тақрибан 20 дирам баробар мешавад. Муфаттишон дар ҷустуҷӯи журналисти нопадидшуда Ҷамол Хошуқчӣ бинои консулгарии Саудӣ дар Истанбулро кофтукоб карданд. Ва мехоҳам ба фарзандӣ бигирам. Донишҷӯе, ки чанд рӯзи пеш дар Душанбе навзодеро аз кӯча ёфт, мегӯяд, сарнавишти ин кӯдак дигар барояш беаҳамият нест. Вай кӯдак мада вай нестай, беаҳамият намуда, ман мехоҳам апсиамро бигирам. Вале шурӯъ мекунем бо хабари охирин аз вилояти Бадахшон, чун чанд ҳафтаи ахир сару садо атрофи ин минтақаи баландкӯҳи Тоҷикистон зиёд аст. Дар вилояти мухтори Бадахшон барои халъи силоҳ ва хунсо кардани гурӯҳҳои ҷиноӣ амалиёти низомӣ сурат намегирад. Ин натиҷаи ҷаласаи ҳукумати вилояти Бадахшон ва мақомоти қудратӣ аст, ки рӯзи 16 октябр дар шаҳри Хоруғ садо дод. Ҷаласаи мазкур аз як моҳ муҳлати додаи раиси ҷумҳур барои ба тартиб даровардани вазъ дар Бадахшон натиҷагирӣ кард. Ёдгор Файзов, иҷрокунандаи вазифаи раиси вилояти Бадахшон, мегӯяд, имрӯз натиҷаи супурдани силоҳ, тоза кардани мошинҳои сиёҳшиша ва пурра барқарор намудани тартибу интизом дар Хоруғ баррасӣ гардид. Иншоалло, шурӯи амалиёт то ҷое ки имкон аст намешавад, то хуб пеш раванд, мешаванд, ки кулли ҳамин ба таври тинҷӣ супурда шавад. Дар бораи амалиёт ҳозир гап нест, дар даст сокинон нест, дар даст гурӯҳҳои ҳалоди муташаккили ҷинояткор аст. Инҷа баҳсҳо бисёр аст, ҳеҷ кас намедонад, ки чӣ қадар аст, лекин органҳо қудратӣ мегӯянд, дар даст ки чӣ қадар аст, худшон қатъи оно мустақиман кор мекунанд. Аз мардум фақат як илтимос, ки ҳамон фарзандони худ соҳибӣ кунанд, ба ҳар гуна гурӯҳ шомил нашаванд. Ҷаласаи ҳукумати вилояти Бадахшон рӯзи 16 октябр дар шаҳри Хоруғ беш аз 4 соат идома дошт. Дар он намояндагони ниҳодҳои қудратӣ, вакилони маҳаллӣ, халифаҳо, омӯзгорон ва сокинони оддӣ иштирок доштанд. Ширкатдорони ҷаласа мегӯянд, дар он беш аз 200 нафар ҳузур доштааст. Раиси вилоят гуфт, дар давоми ин як моҳ қонунвайронкунӣ дар Бадахшон коҳиш ёфт. Ширкати Барқи Тоҷик боло бурдани нархи истифодаи нерӯи барқро дар Тоҷикистон иқдоми ногузир хондааст. Тавре қаблан хабар дода будем, бар асоси қарори ҳукумати кишвар аз 1 ноябр нархи барқ 15% боло меравад. Минбаъд 1 киловатт-соати нерӯи барқ ба 20 дирам баробар хоҳад буд. Дар як соли охир бори дуввум аст, ки нархи нерӯи барқ боло меравад. Соли гузашта мақомоти ширкати Барқи Тоҷик гуфта буданд, ки афзоиши тадриҷии нарх ҳарфи нав нест ва дар чаҳорчӯби барномаи куллии системаи энергетикии кишвар сурат мегирад. Ҷузъиётро аз Муллораҷаб Юсуфӣ мешунавем. Ширкати Барқи Тоҷик сабабҳои болоравии нархи нерӯи барқ дар Тоҷикистонро шарҳ дод. Ин ширкат шоми 15 октябр бо нашри як баёния гуфт, сабаби аслии боло бурдани нархи нерӯи барқ ин пӯшонидани қарзҳои ширкат мебошад. Ба гуфтаи масъулини ширкат, бар асоси хулосаҳои мутахассисони байналмилалӣ, ширкати Барқи Тоҷик бо тарофаҳои феълии нерӯи барқ наметавонад қарзҳои худро бипӯшонад ва аз ин рӯ ногузир аст, ки нархи нерӯи барқ дар Тоҷикистон бояд боло бурда шавад. Бо ин ҳама, масъулини ширкати Барқи Тоҷик мегӯянд, аҳолии камбизоати кишвар бояд аз ин хабар нороҳат набошанд, зеро маблағи ҳаққи истифодаи барқи онҳоро буҷет пардохт мекунад. Бо ин ҳама, масъулини ширкати Барқи Тоҷик иддаоҳои қаблии худро такрор карда мегӯянд, сарфи назар аз болоравии нарх, ҳоло ҳам нархи истифодаи нерӯи барқ дар Тоҷикистон яке аз арзонтарин дар миёни кишварҳои собиқ Шӯравӣ аст. Аммо болоравии нархи нерӯи барқ дар ин шабу рӯз ягона мушкили сокинон бо қувваи барқ нест, балки аксари сокинони Тоҷикистон аз манотиқи кишвар шикоят мекунанд, ки дар ин шабу рӯз барқро тариқи лимит мегиранд. Ҳарчанд ширкати Барқи Тоҷик вуҷуди лимитро қатъиан рад мекунад ва мегӯяд, бо сабаби гузаронидани корҳои профилактикӣ маҷбур аст муваққатан додани нерӯи барқро барои сокинони манотиқ қатъ кунад. Дар умум, болоравии нархи нерӯи барқ барои сокинони кишвар як хабари бисёр нороҳаткунанда аст. Мулло Раҷаб Юсуфӣ, Барот Юсуфӣ, Озодӣ, Душанбе. Рӯ меорем ба мавзӯъҳои дигар. Имрӯз котиби давлатии Амрико Майк Помпео барои баррасии қазияи нопадидшавии журналист Ҷамол Хошуқчӣ вориди Арабистони Саудӣ шуд. Хошуқчӣ, ки аслан шореҳи Вашингтон Пост мебошад, 2 октябр дар консулгарии Арабистони Саудӣ дар Туркия ғайб зад. Мансабдорони турк бар ин назаранд, ки хабарнигори саудиро дар консулгарӣ куштаву ҷасадашро аз бино берун баровардаанд. Арабистони Саудӣ ин айбномаро қотеона рад мекунад. Билохира Арабистони Саудӣ ва Туркия ба мувофиқа расиданд, ки гурӯҳи муштараки муфаттишони ду кишвар биноро кофтуков мекунанд. Каюмарсия то мавзӯъро идома медиҳад. Муфаттишони Туркия пас аз 9 соати таҳқиқ субҳи 16 октябр аз бинои консулгарии Арабистони Саудӣ дар Истанбул берун омаданд. Ин бахши аз таҳқиқот дар мавриди нопадид шудани Ҷамол Ҳошуқҷӣ, рӯзноманигор ва мунтақиди сиёсатҳои Риёз аст. Муфаттишон бегоҳи 15 октябр ба бинои консулгарии Арабистони Саудӣ ворид шуда буданд. Қаблан баъзе аз манобеи расмии Туркия гуфтанд, ки як тими иборат аз намояндагони Туркия ва Арабистони Саудӣ бинои консулгариро кофтукоб мекунанд, ҷое ки Ҳошуқҷӣ қабл аз нопадид шудан дар рӯзи 2 октябри имсол ба он ҷо ворид шуда буд. Мақомоти Туркия бовар доранд, ки Ҳошуқҷӣ дар дохили бинои консулгарӣ кушта ва ҷасадаш аз байн бурда шудааст. Шабакаи телевизионии CNN ва нашрияи Нью-Йорк Таймс эълон карданд, ки Арабистони Саудӣ омода мешавад то эълон кунад, Ҷамол Ҳошуқҷӣ дар ҷараёни бозҷӯӣ дар консулгарии ин кишвар дар Истанбул фавтидааст, баъди он ки Доналд Трамп, президенти Амрико, дар ин қазия қотилони худсарро масъул донист. Шабакаи телевизионии CNN ба нақл аз манбаъҳои худ, ки номашон фош нашудааст, гузориш дод, мақомҳои Арабистони Саудӣ хоҳанд гуфт, ки марги ӯ дар ҷараёни бозҷӯӣ ва тафтиш иштибоҳан рух додааст. Арабистони Саудӣ то ба ҳол ин гузоришҳоро шарҳ надодааст. Нашрияи Нью-Йорк Таймс бо такя ба як нафари огоҳ аз нақшаҳои саудӣ гуфт, валиаҳд иҷоза дода буд, ки Ҳошуқҷиро бозпурсӣ кунанд ва ё ин ки дасту пояшро баста ба Саудӣ фиристанд. Нопадид шудани журналист Ҷамол Ҳошуқҷӣ мавҷи эътирозҳои байналмилалӣ алайҳи Арабистони Саудиро барангехт. Президенти Амрико Доналд Трамп котиби давлатии он кишвар Майк Помпеоро муваззаф кардааст, ки дар робита ба ин қазия бо шоҳ Салмон суҳбат кунад. Бармегардем ба Тоҷикистон. Як ҷавони тоҷик аз мақомот мехоҳад, барои ба фарзандхонӣ гирифтани навзоде, ки ӯ аз кӯча пайдо кардааст, ба хонаводааш кӯмак кунанд. Донишҷӯи 20-сола барои гирифтани машварат ба додситонӣ муроҷиат намуд, ки парвандаи ин навзодро пеш мебарад. То ба ҳол ин тифл дар зоишгоҳ аст. Гузоришро дар ин бора Зарангези Наврӯзшо омода кард ва онро дар тақдими Шодмони Ятим тамошо мекунем. Соат 3 шаб буд. Садои гирияи тифли навзод дар соати тақрибан 3 шаб диққати Ҳалимро, ки аз кор бармегашт, ҷалб кард. Кӯдак ҳамҷа хоб буд, памперс дар бараш буд, пури хун буд, нофуш набурида, ҳамроҳакш қатиш буд, часпидагӣ будам. Рӯи хасу хошок навзодеро бо тани луҷ ва нофи нобурида дид, ки беист гирия мекард. Кӯдака гирифтум, баъд хушрӯ бардошта намешид, нофуш ҳамроҳакш часпидагӣ буд қатиш. Ба камтар истовардум, мардака гуфтум, дасту вай поша хушрӯ балата печон гуфтум, печондум. Хай, ба занг задем скорый, скорый овард, бурд. Ҳаминҷа ай хунукӣ дасташ кап-кабуд шида буд, хунук хӯрда буд. Ба вақте кӯдака дар даст гирифтем, хаб кард. Ҳаминҷа хор буд, рӯш хе хор хати вай кандагӣ буд исто кӯдак. Ин ҳодиса шаби 4 октябр рух дод. Чанд бор ба аёдати тифл ба таваллудхона рафт, аммо ба ҷуз як маротиба дигар парасторон кӯдакро ба ӯ нишон надоданд. Чанд сол ман бо худм омадам, кӯдака пурсидам, мегӯянд, мо дигар намемонем шуморо, вообще дигар ҳақ надорем бимонем. Тақдири аввали кӯдак мада вай нестай, беаҳамият намуда. Ман мехоҳам вообще ҳамро бигирам ҳамчун хоҳар ё ягон чи, мехоҳам аввал нигоҳ кунам. Ҳалим аз ин ҳодиса мутаассир шудааст ва ба қавлаш, тифл аз пеши назараш намеравад, ба ӯ меҳр пайдо кардааст. Ӯ мехоҳад тифлро ба онҳо ба фарзандхонӣ бидиҳанд. Тибқи қонун, ҷавони мисли Ҳалим 20-сола ва ҳанӯз издивоҷ накарда наметавонад кӯдакеро ба фарзандӣ бигирад. Ҳалим падару модарашро розӣ кардааст, тифлро ба тарбияи худ гиранд. Больница рафтем, роддом рафтем, дидани мо ба нишон надодан. Агар илоҷа шавад, гуфтем, ман пурсидани рафтем, ки агар чи документош осонтар бошад карданаш, хай, документ кунем, гирем. Худаш кӯдак дӯстдор, ҷонвар дӯстдор, ҳамин. Мақомот гуфтанд, Ҳалим ва хонаводааш барои фарзандхонӣ бояд навбат гиранд. Ҳалим метарсад, ки То навбаташ расидан ин тифли пайдо кардаашро каси дигар соҳиб мешавад. Бино ба омори расмӣ, танҳо дар соли гузашта ба хонаҳои кӯдакони тобеи Вазорати тандурустӣ 51 кӯдаке қабул шудааст, ки волидон аз онҳо даст кашиданд. Беш аз нисфи навзодон кӯдаконе ҳастанд, ки модарашон баъди лаҳзаҳои аввали таваллуд онҳоро тарк карданд. Дар ҳамин ҳол теъдоди афроде, ки барои фарзандхонӣ дар навбатанд, ба 100 000 нафар мерасад. Ва, бинандаи азиз, мо ҳафтаи гузашта дар бораи ҷарроҳӣ шудани ҳамсари овозхони эронӣ Эби барои шумо маълумот дода будем ва ҳоло ин ҳамсари Эби розӣ шуд, ки бо ҳамкорони мо дар Душанбе суҳбат кунад ва ӯ гуфт, ки вазъи саломатиаш хеле хуб аст. Пас аз як ҷарроҳии мушкили пайвандсозии гурда, Маҳшед Ҳомидӣ, ҳамсари Эбӣ, ҳунарманди маъруфи эронитабори Амрико, мегӯяд, вазъи сиҳатиаш мӯътадил аст ва чанд рӯз ба ин сӯ мустақилона роҳ меравад. Хонум Маҳшед бо истиқбол аз кори табибони тоҷик гуфт, амалиёти пайвандсозиаш муваффақона будааст ва қарор аст баъд аз чанд рӯз аз бемористон мураххас шавад. واقعا تیم فوق‌العاده اینجا کار میکنن. پزشکای جوون، بی نهایت با استعداد و مهربون. از همه چی مهمتر، بی نهایت بی نهایت خوشحالم این جراحی رو اینجا انجام دادم، برای اینکه بی نهایت مهربونن همه کادر پزشکی، پرستارا، اشخاص دیگه که اینجا کار میکنن. Ҳамсари Эйбиро рӯзи чаҳоршанбеи ҳафтаи гузашта дар Маркази миллии пайвандсозии узв ва бофтаҳои инсон дар Душанбе ҷарроҳӣ карданд. Мавриди ҷарроҳӣ худи Эйби, шавҳари Маҳшед, фарзандон ва дӯстонаш ҳузур доштанд. خانم من یه بیماری ارثی در خانواده هست، یعنی مادرشون داشتن، برادرشون داشتن، اکثرا تمام فامیلشون این بیماری رو داشتن. Ҳарчанд Эйби, шавҳари Маҳшед, барои анҷоми як барномаи ҳунарӣ ба Амрико баргаштааст, аммо аз вазъи сиҳатии ҳамсараш ҳар лаҳза огаҳ мешавад. Ба қавли Маҳшед, ӯ аз ҳамсараш Эйби хостааст, зиёд нигарон ва саргардон нашавад, ҳар ҳафта дар роҳи тӯлонии Амрико ва Тоҷикистон вақтро сарф накунад. تقریبا 20 ساعت پرواز هر دفعه که بیان و برن و هر آخر هفته برنامه داره، کنسرت داره در شهرهای مختلف. اینی که ازش خواستم که این هفته رو خواهش کردم که نیاد، یه ذره استراحت کنه. به هر صورت منم در قرنطینه هستم و نمیتونم به اون صورت کسی رو ببینم یا ملاقاتی داشته باشم. Маҳшед бо Эйби 27 сол қабл дар Амрико издивоҷ карданд. Аз ҳамон сол Маҳшед дар таҳияи барномаҳои ҳунарӣ ва таҳияи клипҳои шавҳараш бо ӯ ҳамкорӣ дорад. Машварат бо шоирону оҳангсозон барои таҳияи клипҳои Эйби ҳам масъулияти Маҳшед аст. Эйби ҳам аз ҳамкорӣ бо ҳамсараш Маҳшед таъриф мекунад ва мегӯяд, ҳанӯз ҳам ҳам ошиқу ҳам ҳамкоранд. من همه آهنگای عاشقانه رو برای همسرم خوندم. Пас шумо дӯст дошта издивоҷ кардед? بله بله بله. Эйби ё Иброҳим Ҳомидӣ аз хонандаҳои муваффақ ва маъруфи эронитабори Амрико аст. Ҳар сол дар гӯшаҳои мухталифи дунё барномаҳои ҳунарӣ ва консертҳо иҷро мекунад, аммо ин барои бори аввал аст, ки Эйби ба Тоҷикистон омада ва ин ҳам барои ҷарроҳии ҳамсараш. Ӯ мегӯяд, тасмим дорад дар Наврӯзи оянда дар Тоҷикистон чанд барномаи консертӣ баргузор кунад ва бо гӯшаҳои мухталифи Тоҷикистон ошно шавад. Хуб, гузориши ҳамкорамон Сарвинози Рӯҳулло ва Барот Юсуфиро тамошо кардед. Ва, бинандаи азиз, як хабари дигар ҳам дорем дар поёни барнома. Дар Тоҷикистон феҳрасти нави бемориҳоро тасдиқ карданд, ки гирифторонаш ҳақ надоранд дар донишкадаву донишгоҳ ва омӯзишгоҳҳои тиббӣ таҳсил кунанд ва ё табиб шаванд. Феҳрасти мазкурро раиси ҷумҳур Эмомалӣ Раҳмон рӯзи 25 сентябр бо имзои як қароре тасдиқ кард ва бар асоси он гирифторони 50 нави беморӣ ҳаққи дар муассисаҳои таълимии тиббӣ таҳсил карданро надоранд. Бар асоси ин феҳраст, шахсоне ки ба бемориҳои давомноки сироятӣ гирифторанд ва ҳомилони барангезандаи бемориҳои сироятӣ мебошанд, мисли тамоми дигар шаҳрвандони Тоҷикистон ҳаққи таҳсил дар донишгоҳу омӯзишгоҳҳои тиббиро доранд, аммо ба як шарт. Давомашро метавонед дар вебсайти Радиои Озодӣ бихонед. Хабару гузоришҳои Тоҷикистону ҷаҳон аз дурбини Радиои Озодӣ бо тафсилоти бештари ҳодисаи рӯзро тавре гуфтам аз сомонаи мо www.ozodi.org пайдо кунед. Фардо ман шуморо бо хабарҳои бештар интизор мешавам. То фардо, Худо нигаҳдор. Praha.